Во дадаҳанӣ, иҷа чӣ гап буда? Мара киштиян ку? Кӣ киштай? Ман намедонам. Ва уҷай касе омаде, зехтуна ба мурда бидозе. Ту ба е эзори тангит мурда метонӣ? Ака, вақти эзоргӯӣ таёфтӣ. Хай, майли, ба мегум. Э, чӣ ба бо ҳамиҷа омадем? Ман мехоҳам я алов сартим хокистар шава, ҳамаш ки ҳеч ка хит накунам. Ҳоат ба ақл будай ку, а бача донишгоҳи миллӣ да хонда. Ваҳ, била, эзори ира биқатангай. Э, ака, бахшиш боша, кам будӣ. Охи ҳамаш айби ӯ намояд. Чӣ ба мара механдонӣ? Короче, шумо аҳамият натиҳед, ман ҳама мурдагием, шумо кортон накардан гире. А, дилам, э, вое, дилам зад, мурдам. А, иҷроам бихе, ҳамара хит каданиё. Э, сари тухмо Чингизхон борӣ, и охи хит накарда буд, ки ман зиндаям. Во бля. Э, рудсиё, э, ё султон, бихе, и ҳамара палёный ка. Ё хит кадан. Э, бля, мара чӣ ба палёный каде? Ман ранги мурдо будам. Ҳозир як натури мемре. Э, бес, мара накуш, арӯз дар кор нем. Пишакчата нишон метӣ? О, конечно. Иҷа биё, агане ту. Э, ака, чӣ? Манам пишакчама нишон битум. Алова поли сарде. Бля.